Салому алейкум бародаро, шумо қарор дар канали Барори Кор. Ҳаматон дазор рамат калом барои дастгиритон, барои гап хабартон. Ина бисман бачако наздик омад, и ҷои батлама шумода нишон медим. Ина метро Лигинский проспект. Ай метро Лигинский проспект мебиёй, ай тарафи дасти чапот подземка мешава. Подземкара рафтем. Подземкара мебиёй бачако, фақат тарафи дасти чап нима. Ба тарафи дасти чап тон мез яним мебиёем. Рафтем. Вақте ки биромадем тарафи дасти чап нима бачако, ин подземка биромадем тарафи дасти рост мерем, пешеходи переходи мешавад. Рафтем. Ина бачако, разражная дом 43. Идем ҷа мебиёем. Ина марҳамат, клетка ҳуй меша, бачако медурем. Ҳаматон хоҳиш бачако бе телефон биёен. Кадоме телефон дар дастшон меорад, палибони телефон рангу батл мегиранд ба сабабе ки ҳисоби рангу кардна ягон чихе бигум ягон видео лишни сёнка накунанд, унон қарад ҳама телефонатонро гирифтанд, бо чи хеле буд набуд телефонатон растон додан бе ягон проблема. Бародаро, ҳозир медонам ки бистоитон мегӯянд ки батла гузашт сраза парто. Агар бифурахта ки батла ҳами сраза бирояд, ҳами подписчикои мора, ҳами канали мара 73% одамое ки без подписация тамошо мекунанд. Агар ҳам канал 100 000 шава, автоматически батлам сраза мебирояд. Иқай ки мо давдав мекунем, я хеле тамошо мекунем, зудтон мебиёяд ки подписация ва комментарий лайк монем. Манам ҳақ дорам ки ҳуқуқи ма гап занам. Барои ҳамин сабаб ҳозир мо иҷа медурем, дилуна нишонтон медем. Рафтем. Ина бародаро, чи хеле дестен и ҷои помещения нашод батлерой. Иҷо на самом деле ҷои ҳодисаи, ҷои зурай, барои чӣ ки фақат мо дар ҷо мегузарондем, танги бад буд, ҷои сёнка камтарак нито меомад барои операторо, барои мухлисое ки меомаданд тамошо мекарданд, уҷа камгак нито буд. Ана иҷара мо кага бишна барои шумо давудав, барои шумо паропар кардем ки бачакое ки меоянд тамошо кунен ай пеш, штоби ки будроин атмосфераро бибинен, просто кайф кунен. Ҳама ин коро барои шумои бачако. Ай шумо чӣ меро? Просто дастгирӣ, лайк, комментариҳои хуб. Ай мо просто ҳамха организатор кадан, организоват кадан ҷои девона, ҷои хушрӯ, ҷои зур, штоби ки ҳар як батлер биёяд барои мухлисои хитон, барои мане, барои мухлисои хитон, батлеро гӯш кардисен, барои мухлисои хитон. Просто нишон тиҳен ками мухлисотон бигӯянд ки действительно мо кумир дорем. И ҷое ки ҳозир например дидестен, ҷое ки иҷа дидестен, и действительно ҳар як одаме ки мебиёяд хиёл мекунад ки ба ӯ одам по-любому писанд меояд. Отдельно ҷои например шиштанай, отдельно ҷои батл гузаронданай, отдельно ҷои хорафтана дорем ки бачако. Инаҷа бачако биё. Диден? Я бо нишонти оператора мисна. Диден? Иҷан чиста барои фанатое ки дастотона бардорен, ҳар як кумири хитона дастгирӣ кунед. Иҷае ки дидестен бачако, и ҷои сенаи батлерое, штоби батлер биёяд хича хеле конкретно чувствовать кунад ки действительно ма батл кардисам. Я хоҳиш мекунам батлеро, илтимос мекунам батлеро. То, што мегӯянд дар гапотон
без цена хелет броен конкретно батл кненки, чтобы я ами организатор монда нашад ами батл ами я маимуд ба фикрам ки ягон кас батл матл намонде сай дили марам наранҷонем ки чтобы ки ман батла бас накунам монданша ҳама ними даву пару ҳама ами качествои зур чтобы ки ами тамошо кунем кайф кунем рӯи хотири мухлисову рӯи хотири батлероай удача бачако ма рӯзи 20 ҳама шуморо жда дорум соатои 1 бачако ранги укат нашава саатои 1 даҳендар 100% маҳкам меша бояд батл саатои 1 уже сар шава барои чи ба ёдтон боша даву батл даже мора намондан ки далше бихонем ба сабабе ки батлеро дер кардам мухлисо дер кардам барои ҳамин сабаб саатои 1 сар меша ай саатои 11:30 уже метонем ки диромадана сар кунем ҷои худтона бигирем бачаҳо адресош дар рӯи экран мебурояд метонен биёен ҳаматон тамошо кунед мер вашу мудому бахабу у вас в гостях let's go салом дӯстон сарат хамай зиқи регистратсият сроки гузаштагиай патент будсидагиай намедонед чӣ кор кунед барои шумо барори кор як тавсия метия акай неъматида занг мезанем номерои телефонаш любое время дар ҷои москва бошед набошед меояд шуморо мегира соқ саломат ба хости худо мебаратон қазоқистон меоратон мошинош мазда ҷип тойота кемри тенҷ условияш ҳодиса ман мекунам як қисса қатъи аи ака ягон майда зиқ намешӣ барои чӣ ки ака рафтагия қатъи мариорам рафтагия қатъи максам рафтагия бачаи чақчақия дара даже хов намона любое время занг биза кортона ҳал мекунам документит гузаштагиай срокаш ягон майда переживат накун дара кору борта тенҷ мекуна ранги чӣ хеле ки мошинош тенҷай аз шумо бачаако хоҳиш занг занед просто айнои ма саломаш бигед бирен документона асос кунед ки ягон кас нахапату